соҳибкорону ширкатҳо дар Тоҷикистон аз камчинии асъори хориҷӣ хусусан доллари амрикоӣ шикоят доранд. Ба гуфтаи тоҷирон, агар дар фурсатҳои наздик Бонки миллӣ сиёсати фурӯши асъори хориҷиро бознигарӣ накунад, ширкатҳо ашёи хом ворид кардан наметавонанд. кишвар эҳтимолан ба дефитсит ва ё камчинии молу маҳсулот аз ҷумла маводи ниёзи аввал мисли орду бензин рӯбарӯ мешавад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул аст. Абдулло, салом. Сабаби камчин шудани доллари амрикоӣ дар чист? Салом Шаҳло. Бонки миллии Тоҷикистон пеш омадани камчинӣ ва ё дефисити асъори хориҷиро ба чанд омил марбут медонад. Дар як посухи катбӣ ба радиои Озодӣ Бонки миллии Тоҷикистон гуфт вақтҳои ахир афзоиши талабот ба хариди асъори хориҷиро мушоҳида мекунад, чун ба гуфтаи ин бонк харҷи буҷаи давлатӣ барои сохтмони иншооти муҳими стратегӣ ва бозгардони қарзи давлатӣ зиёд шудааст. Ҳама ин хароҷотҳо бо асъори хориҷӣ албатта анҷом мешавад. Аммо аз ҳама муҳим Бонки миллӣ эътироф кардааст ки дар Тоҷикистон доим камбуди асъори хориҷӣ ба назар мерасад, чун таносуби савдои хориҷии Тоҷикистон манфӣ аст. Ба ибораи дигар, Тоҷикистон аз хориҷа 3 маротиба бештар аз оне ки содирот мекунад мол ворид месозад. Барои мисол, ба гуфтаи Бонки миллӣ дар 8 моҳи соли 2020 воридот назар ба содирот 2 маротиба ва ё 960 миллион доллар бештар будааст. Тамоми молу маҳсулотеро ки аз хориҷ ворид мешавад бо доллар мехаранд ва ба исрори Бонки миллӣ дар кишвар аз ин рӯ камбуди асъори нақди хориҷӣ ба вуҷуд меояд. Абдулло, коршиносон чӣ мегӯянд? Оё роҳи ҳалле барои аз байн бурдан ва ё кам кардани ин мушкил вуҷуд дорад ё хайр? бале Шаҳло, коршиносоне ки мо бо онҳо ҳамсӯҳбат шудем ба ин иддаоҳои Бонки миллӣ розӣ нестанд. Онҳо мегӯянд сиёсати пешгирифтаи Бонки миллӣ ки фурӯши асъори хориҷиро дар инҳисори худ қарор додааст, озодии бонкҳои тиҷоратиро маҳдуд мекунад, боиси ба вуҷуд омадани чунин вазъият шудааст. Ҳамсӯҳбатони мо мегӯянд вазъ ба он шакле нест ки Бонки миллии Тоҷикистон тасвир мекунад. Ба гуфтаи онҳо, бо вуҷуди кам шудани интиқоли пулӣ муҳоҷирон танҳо дар 6 моҳи имсол аз хориҷа ба кишвар ҳудуди 1 миллиард доллар интиқолҳои пулӣ ворид шудааст ки фарқи байни воридоту содиротро мепӯшонад. Бар замми ин даромади кишвар аз ҳисоби содирот аз ҷумла фурӯши металлҳои гаронбаҳо, хусусан тилло дар ҳоли афзоиш аст. Коршиносон мегӯянд, агар Бонки миллӣ фурӯши асъори хориҷиро дар қабзаи худ қарор надиҳад, дефитсити асъори хориҷӣ ба ин ҳад намерасад. ҳоло соҳибкорон аз ҷумла ширкатҳои ордкашӣ мегӯянд таъҷилан ба асъори хориҷӣ ниёз доранд, чун ҳосили нави гандум дар Қазоқистон аллакай омода шудааст ва агар ҳоло онҳо гандум нахаранд, захираашон ба поён мерасад ва кишвар метавонад дар ояндаи наздик ба камбуди орд рӯбарӯ шавад. Ширкатҳои воридкунандаи маводи сӯхтии нафтӣ ва газ ҳам ба айни чунин мушкилот дучор омаданд. Сипос Абдулло барои суҳбат. Бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки Бонки миллӣ имрӯз 1 доллари амрикоиро бар эвази 10 сомониву 33 дирҳам хариду фурӯш мекунад.